Отаев Зоир ҳастам, сокини ноҳияи Шаҳристон. Ман ҳамчун як шаҳрванди озодфикри Ҷумҳурии Тоҷикистон хитоба бар он хоинони ватанфурӯш гуфтанӣ ҳастам. Он амалҳои ноҷавонмардонае ки шумо бар зидди давлату миллати тоҷик кардед, мо маҳкум месозем. Шумо хоинони беномус барои халқи тоҷик дар кор нестед. Мо аз шумо безорем. Он кирдорҳое ки шумо бар зидди муқаддасоти миллӣ дар Аврупо анҷом додед, лаънат ба шумо, хоинони беномуси зархариди хоҷагони хориҷа. дар гузашта шумо барои миллати тоҷик ягон хизматҳои шоиста накардед ва душман будед ва ин амалҳои ғаразонаи шумо бори дигар нишон дод ки шумо барои халқи тоҷик, барои миллати тоҷик ва давлати тоҷикон душман ҳастед ва мехоҳед ки аз хориҷа истода обрӯву нуфузи миллати тоҷикро паст намоед. ҳайфи забони тоҷикие ки шумо бо он ҳарф мезанед, ҳайфи номи тоҷике ки шумо худро тоҷик меҳисобед. лаънат ба шумо, хоинони беномуси беватан, оқиватан.